احمد ابراهیم سردبیر автономаи пайк дар як номаи саркушода ба додстонии кул юсуф раҳмон вазири корҳои дохилӣ рамазон раимзода ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқи журналистон аз мавриди таъқиби мақомоти ҳифзу ҳуқуқ қарор гирифтани муҳаммади мусавӣ хабарнигори ҷавони ин танҳо нашрияи мустақили чопӣ дар минтақаи кӯлоб бонгеистиро баланд кард. бино ба иттилои аҳмади иброҳим рӯзи 4 ноябр сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри кӯлоб нозимзода файзуллоҳ таи як иқдоми барқосо ба зердастон фармон додааст ки муҳаммади мусаввиро дастгир карда ба наздаш биёранд. гурӯҳе аз кормандони бозрасии давлатии автомобилии шаҳри кӯлоб дар назди муассисаи таҳсилоти умумии рақами 53 шаҳри кӯлоб мошини шахсии журналистро боздошт карданд, аммо дохили мошин на муҳаммад балки бародари ӯ будааст. кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ мошинро бо ронанда ба навори телефонӣ гирифта ба сардор нозимзода занг зада гуфтанд ки дар дохили мошин на муҳаммад балки бародари ӯ аст. низомзода хеле ошуфта шуда буд ва ба кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ тариқи телефонӣ изҳори норозигӣ кардааст. нақл кардааст сардабири пайк. аҳмади иброҳим меафзояд, як манбаи мӯътамад ки аз тарси прокурор нахост номаш зикр шавад ба пайк занг зада хабар дод ки сардори милиса ин ҷо айб надорад, балки супориши прокурори шаҳри кӯлоб ҷаноби имомзодаро иҷро мекунад. сардабири нашрия менависад, аён гашт ки сабаби таҳқиқи журналист фаъолияти касбии ӯ буда, дақиқтараш ба мақолаи навиштаи ӯ таҳти унвони манфиати директори боғча ва як прокурор болотар аз саломатии кӯдакон меистад рабт дорад. дар ин матлаб ки рӯзи 25 октябр чоп шудааст, бар асоси шикояти волидайн сухан аз боби чиркин ва шапошкзадагии кӯдакон дар боғчаи рақами 3 шаҳри кӯлоб меравад. дар ин мақола аз ҷумла аз қавли масъулини идораи санитарию эпидемиологии шаҳри кӯлоб омадааст, чанд маротиба дар боғчаи рақами 3 шаҳри кӯлоб чунин ҳолатҳо ошкор намудем ки дар сари кӯдакон шабош аст, санад тартиб додем то ҷарима намоем. аммо яке аз кормандони додстонии шаҳри кӯлоб ба мо ба тамос баромада ба кори мо дахолат мекард. аз ҳамин сабаб ҷарима нашудааст. аҳмади иброҳим менависад, онҳо ҳеҷ намедонанд ки прокурор ба боғча ва ба шапошк чӣ кор, ки то ин дараҷа ба ин мақола ва муаллифаш таваҷҷӯҳ зоҳир кардааст. прокурори минтақаи кӯлоб машрабзода тариқи телефон аз қазияи журналисти пайк изҳори бехабарӣ кардааст ва телефонашро хомӯш кардааст. таҷриба нишон додааст ки ҷаноб он қадар хушсухан нест. дар нишасти матбуотии тобистони имсол ҳам ба саволи журналистон дар мавриди бетартибӣ дар назди деҳқонбозори шаҳр ба ҷои посух ангушт ба рӯи журналистон халонда таъкид мекард ки хаб кун. дар суҳбати телефонӣ ҳам салоҳ надида ба саволҳои сармуҳаррир посух бидиҳад, инкор ё иқрор кунад ки фармони шикори журналист додааст ё не. аммо мо камгапӣ ин одати уст гуфта дигар муроҷиат накардем. ҳадаф аз боздошти журналист чӣ буд мо нафаҳмидем. бо ягон ҷурми сохта ҷазо додан ё ҳамто тарсонидан, менависад аҳмади иброҳим. аммо қазия бо ҳамин хатм нашудааст, балки ранги дигар ва қонунӣ намуд гирифтааст. баъди ин бачаҳо аъмоли зидди инсонияшро гӯё қонунӣ карда соати 16:30 бегоҳӣ ҷамъе аз кормандони хеле бузургҷусса ва бадҳайбати милиса дар даст даъватномаи комиссарияти ҳарбӣ ба хонаи истиқоматии журналист зада даромада, дар ҳоле ки муҳаммад машғули табобат аст, то сеҳат ёфта бо хоҳиши худ ба аскарӣ равад. ӯ аз аскаргурезон нафрат дорад. аз тими пайк ҷамшед раимов аллакай бо хоҳиши худ ба аскарӣ рафтааст ва бо муваффақият хизмат карда истодааст. хулоса кормандони милиса дар ҳавлаи истиқоматиашон ба модари муҳаммад таҳдиду таҳқир карда ваъда додан боз бармегарданд. барои дасти холӣ ба назди сардор нарафтан додари муҳаммадро ки донишҷӯ аст бо як дағалии хос боз дошта тоб додаю ба мошин бор карда бурданд. баъди он ки муайян карданд донишҷӯ аст, ӯро аз комиссарият раҳо карданд. ин қазияи таъқиби хабарнигори пайк дар ҳолест ки ҳамон рӯзи 4 ноябр ҳукумати тоҷикистон ба созмони милал дар бораи вазъи ҳуқуқи инсон дар кишвар ҳисобот медод ва аз ҷумла вазири корҳои дохилӣ рамазон раимзода аз муовини додстони кул мирзоамон рофизода дар ҳисоботи худ ба созмони милал ҳатто изҳор доштанд ки рӯзноманигорону ҳуқуқшиносон дар кишвар аз пуштибонии густурдаи ҳукумат бархурдоранд.
معاون دادستان کل اطمینان داد که در جمهوری تاجیکستان یگان حقوقشناس و روزنامه‌نگار وابسته به فعالیت کسبیش بازداشت یا محکوم نشده است. رمضان رحیمزاده افزود در جمهوری تاجیکستان فعالیت روزنامه‌نگاران آزاد است. حقوق و آزادی‌های روزنامه‌نگاران، آزادی عقیده و گوناگون اندیشه بر اساس بسته بزرگ سندهای بین المللی و ملی که از جانب تاجیکستان قبول شدند تأمین و حفظ شدند. احمد ابراهیم نیز از آن اظهار نگرانی کرده است که قضیه‌های چون تعقیب خبرنگار پیک محمد موسوی به آبروی وطن عزیز ما آبرو ضم نمی‌کند. سردبیر پیک از وزیر داخله و دادستان کل خواسته است که موی را از خمیر جدا سازند و نگذارند که زیردستانشان با یک عمل سبکفکرانه ضد دموکرات برخواسته آبروی وطن را ریزانند و سیاست پیشوای ملت را زیر سوال گذارند.